салом дӯстон, Луис Суарес бо футболи аврупоиам хайр гуфта бошад, бо футбол дар маҷмӯъ хайрбод накардааст. Ин бозингар дар он тарафи уқёнус карьераи бузурги худро бо голзаданҳо ва газиданҳо идома медиҳад. Баъд аз натиҷаҳои хеле хуб дар сафи дастаи натсионал, бозингари уругваӣ карьераи худро дар дастаи Гримеои кишвари Бразилия идома медиҳад. Ғайр аз дастаи Гримео, ҳамчунин Крус Асул ҳам ба Суарес шартномаи 2 сола пешниҳод кард ва ҳамлагари уругваӣ дар байни ду пешниҳод монд. Ӯ дар ниҳоят интихобро ба нафи дастаи Гримео кард. Ба ҳар ҳол дар арсаи мусобиқоти Амрикои Ҷанубӣ ва овозҳои ҷаҳонӣ ин даста ному шӯҳрати бузургтаре дорад. Имрӯз мо охирин хабарҳои трансфериро ҷамъоварӣ кардаем. Шумо лайк монед, ба канал обуна шавед ва ҳатман ба зангула занед. Мо бошем сар мекунем. Дӯстон, имшаб низ моро рақобатҳои ҷолиби дидании интизор аст ва ҳамаи ин бозиҳоро шумо метавонед бо 1x бозам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. пурратар дар бораи трансфери Суарес гап мезанем. Аз нуқтаи назари молиявӣ ҳар ду клуб тақрибан як маблағро пешниҳод мекарданд. Фарқ набуд ки ӯ ба кадом даста меравад. Суарес дар ҳар сурат аз ҳамон маоши баландтаринро дар клуб мегирифт. Ҳарчанд ин маблағ ба 200 миллиони Роналдо дар як сол дар як умри Суарес баробар нашавадам, дар сатҳи як бошгоҳи Бразилӣ ӯ аз ҳама пули бештар хоҳад гирифт. Шартномаи ҳамлагари 35 сола то соли 2025 амал хоҳад кард. Гуфта мешавад ки новобаста ба натиҷаҳо Суарес то охири шартнома дар ин даста бозӣ мекунад ва шартномаашро тамдид нахоҳад кард. Ҳамчунин дар бораи қатъи пешакии шартномаам ӯ андеша надорад. Агар шумо ба футболи бразилӣ кам таваҷҷӯҳ дошта бошед, медонед ки Гримео ба дивизиони пасттари футболи ин кишвар ҳам рафт, аммо боз дар наздиктарин муҳлат тавонист ба элита баргардад. Барои интихоби Суарес иштироки даста дар чемпионати сатҳи баланд муҳимият дорад. Гримео тавассути Эл Пистолеро метавонад ба қуллаҳои баланд бирасад. Умуман серия А-и Бразилия чемпионати ҷолиб аст ва рақобатпазирӣ дар он ҷо хуб дида мешавад. Мутаассифона бо вақти мо бозиҳои ин чемпионат соатҳои 2 шаб оғоз мешаванд. Ҳамчунин дастрас кардани бозиҳо ва тамошо карданашон ҳам хеле мушкил аст. Бо ин гуфтаҳо мехоҳам ба шумо бигӯям ки мо бозиҳои Суаресро бо эҳтимоли зиёд тамошо нахоҳем кард, аммо агар бозиаш муҷалло бошад, пас голҳои ӯ ҳатман то ба мо хоҳанд расид. Ба ҳар дастае ки Суарес рафта буд, тавонист онро ба сатҳи нав барорад. Мисоли охирин натсионал аст ки пеш аз ҷоми ҷаҳон муҳлати шартномаи Суарес бо ин клуб ба анҷом расид. Мо Реалу Ливерпул гуфта гаштем. Ин Энцо Фернандес ба Челси меравад ку? Тибқи хабарҳои сарчашмаҳои ҷиддӣ аз қабили Фабрицио Романо, дастаҳои Бенфика ва Челси аллакай атрофи гузариши футболбози аргентинӣ ба мувофиқа расиданд. Гап сари маблағи 130 миллион евро меравад. Дар ин пул бонусҳо ҳам дохил мешавад. аз ин ҳисоби 120 миллионаш пули тавони футболбози аргентинӣ ба ҳисоб меравад. 10 миллиони дигар ҳамон бонусҳои гуфтагиамон. Баъд аз он ки Ҷуд Беллингем дастаи Реалро интихоб кард, ҳарчанд ин то ҳол расман нест, гуфта мешуд ки Энцо Фернандес акнун ба Ливерпул бояд гузарад. Дар бораи таваҷҷӯҳи Челси гапу чап қариб ки набуд. Албатта маълум буд ки хосгурӯҳои зиёд баъд аз ҷоми ҷаҳон ба дари Бенфика зиёд мешаванд, аммо чунон менамуд ки Челси ба бозингари аргентинӣ ниёз надорад. Онҳо ҳамлагар надоранд, чӣ кор онҳоро ба нимҳиматгари тахрибкор. Аммо тангенҳои лондонӣ яке пайдо шуда, акнун Энцо Фернандесро метавонанд ба Англия баранд. ҳар як шумо ба худ суол диҳед. Шумо фикр мекардед ки Челси ин футболбозро ҷалб мекунад? Аммо агар чуқуртар фикр кунем, ин бозингар ба лондониҳо лозим аст. Шартномаи Нголо Канте тамом мешавад ва онро тамдид намекунанд. Жоржино ҳам мардаки рафтанӣ аст. Як Ковач мемонад ки осебпазир аст. Пас дар хатти нимҳимояи такягӯӣ беҳтарин вариант метавонад беҳтарин бозингари ҷавони ҷоми ҷаҳон шавад. Чунон менамояд ки ин равзанаи трансферӣ ба мо тӯҳфаҳои зиёди ногаҳонӣ хоҳад кард. Ба мо бобои барфии соли навӣ дар кор нест. Бобои барфии трансферӣ лозим ки халта трансферҳои ҷолибро диҳад. Арсенал дар Премер-лигаи Англия айни замон бозии зеботаринро нишон медиҳанд. Инро ҳам мухлисон, ҳам мутахассисон ва ҳам хейтерон мегӯянд. Имконияти чемпионшавии дастаи шаҳри Лондон дар мавсими ҷорӣ воқеан ҳам бузург мебошад. Баъд аз 16 бозии дастаи пойтахт дар ҳисоби худ 43 хол дорад. Агар ба омурҳо назар афканадем, дар таърихи Премер-лигаи Англия танҳо ба 4 даста муяссар шуд ки баъд аз 16 бозӣ
чунин миқдори зиёди холҳоро моли худ кунанд. Як омори дигари хеле муҳим, айни ҳол фарқият байни Манчестер Сити ва Арсенал 7 холро ташкил медиҳад. Аз пеш моро 22 бозии дигар интизор ҳастанд, аммо факт аст. Арсенал дар 5 бозии охири худ дар Премер-лигаи Англия 5 ғалаба дорад. Манчестер Сити дар ин муҳлат 5 имтиёз аз даст доданд. Фарқияти 5 хол ҳам дар натиҷаҳои ҳамин рух дод. Ҳеҷ кас баҳс намекунад ки 7 холро дар Англия метавон дар як дам аз байн бурд. худи Арсенал ҳар як фарқиятҳоеро ба боди фано задааст ки 7 хол мисли гунҷиш дар болои барги хазон ҳастанд. Гузашта аз ин лондониҳо 2 бозӣ бо Сити доранд, 2 рақобат бо Ньюкасл, бозиҳои сафарӣ бо Тоттенхем ва Ливерпул ва чанд бозии душвори дигар. Чӣ гуна мушкил барои Арсенал мешавад. Аммо дар баробари ин баҳс кардан атрофи он ки Арсенал имконияти қаҳрамоншавӣ надорад кори аблаҳист. Мухлисони Премер-лигаи Англия томи қаҳрамониҳои аз даст рафтаро дар хотир доранд. Дар баробари ин хуб дар ёд мондааст ки чанд сол боз Арсенал чунин рақобати хуб дар хатти дифоъ ва чунин бозии хуби балансдоштаро нишон надода буд. Хулас, агар Арсенал қаҳрамон шавад, ҳалолаш бод. маълум мешавад ки роҳбарияти дастаи Ан-Насри кишвари Арабистони Саудӣ нақшаи бисёр мушкилро таъризӣ карданд ва дар ҳамин равзанаи трансферӣ дар пайи амалӣ кардани он мешаванд. Аллакай қисми якуми ин нақша иҷро шуд. Он ҷалб кардани Криштиану Роналдо буд ки аз ӯҳдаи ин вазифа клуб аз мамлакати арабӣ баромад. Баъд аз ҷалб кардани Роналдо таваҷҷӯҳи роҳбарони пулдори араб ба собиқ ҳамдастаи Криштиану ба дифоъгар Серхио Рамос мешавад. Футболбози испанӣ дар дастаи ПСЖ бозӣ мекунаду дар мавсими ҷорӣ як гол ва як ассистам ба номаш сабт кардааст. Гуфта мешавад ки набудани Роналдо дар ҳайати Ан-Наср овардани бозингарони дигари таҷрибадор ва солмандро осонтар мекунад. арзиши Рамосро дар бозори трансферӣ тақрибан 6 миллион евро мегӯянд. роҳбарони ҳардуи даста дар сатҳи арабии худ метавонанд ягон шӯримӯрӣ карда шояд нархро болотар ҳам кунанд. 6 миллион ин пул ҳам нест. биёед мо ба шумо 60 миллион медиҳем. чунин хоҳад буд суханони роҳбарони арабӣ дастаи Арабистони Саудӣ ба роҳбарони арабӣ дастаи кишвари Фаронса. умуман таваҷҷӯҳ ба Ан-Наср пас аз омадани Роналдо хеле зиёд шуд. инро ҳатто аз инстаграми расмии даста метавон фаҳмид. агар то омадани амлагари португалӣ саҳифаи клуб танҳо 860 000 обуначӣ дошт, пас баъд аз эълони трансфери Роналдо шумораи подписчикони ин саҳифа ба 4 миллион нафар расид. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнажнаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.